ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир ҳанамин тройкора мехоҳам аз корвон барои шумо пешниҳод кунам. касе ки мисол доставка мехоҳад, рақамҳои ватсапи мо дар рӯи экран ҳаст. илтимос агар харидор бошед дар ватсап нависед, зеро ки на ҳама вақт ҳаст ки мисол дар комментария бисёриё менависанд. на ҳама вақт ман мисол имкон пайдо мекунам ки дохили комментариҳо омада ҷавоб гардонам. Барои ҳавай ватсап ҳаст дар рӯи экран, гузаред дар ватсап, ма ҷавоб медиҳам, албатта нависед. ҳанавай тройко 260 сомонӣ буд. бинед 3-4 ранг дорад то размери 52. худаш бамбукай материали киртош. анаи костюмчаи беостинаки курткаги сирх и турецки тоза 450 сомон то размери 52 дура. беҳад анами киртои вилвет мада маъқул шуд, барое ки сифаташ хубай вилвета хча фасоншам хушрувай то размери 52 дура. нархаш 180 сомон. видео аз корвонай тарафи ҳафтум дарвоза, тарафи тилобозор, шашум ряд. марҳамат, агар тонед биёед бо худтон аз наздик бинед нархи навора. ҷада ҳаст, кардигано ҳаст, анами хеваё ҳастай 200-220 аз 180 сомон сар мешавад то 200-220 сомонӣ. анаи киртои бамбуки новинка ҳастай. агар дар ёд дошта бошед, як видеомда намино як дукони дигада 250 сомон буд. озӣ бошад дар ин шашум ряд ман инора 220 сомонӣ пайдо кардам. нархи донааш касе мисол оптум мегира, бо метавона ки худаш ҳамроҳи фурӯшандаҳо гапзанон куна, арзон мешаванд. ана меоям новинкаян, иношам ҳамин нархҳо. ина бинед чӣ хеле хушрӯ кадагияй ваёшон, моделошон то размери 54-56 ҳастанд. ино пешакошон ороиш додагияй, пешои кирта аз ду тарафаш бо инчунин ва ин ду намуди дигаша бинед, иношам ҳами хел бисёр ороишоти хушрӯ кардагиян. нархҳои иноям ҳами 220 сомон. дӯстони азиз, нархи дона касе оптум мегира арзон мешава. материалошон бамбукай. хулос дӯстони азиз, умеддорам ки видеои имрӯзаи мо писанди шумо гашт ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. хайр, то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.